аз онҳо ягон ҳуҷҷат талаб ҳам намекунанд. Шумо метавонед ки бе патент бе ҳичи рафта кор кунед. Иҷозат аст мувофиқи қарори ҳаминрӯзае ки Путин ба имзо гузошт. ва онҳое ки патенти Москва, Московский област, патенти Сочи, патенти Питер доред, фарқ надорад. Дар дилхоҳ шаҳр то 15 июн рафта кор карда метавонед. Аз шумо ҳеҷ кас ҳуҷҷат намепурсад ва аз корфармо ҳам ҳеҷ кас ҳуҷҷат намепурсад. Корфармо фақат бояд як кор кунад ки қоидаҳои бехатарию санитариро бояд дар он ҷо риоя кунад ки бачаҳо касал нашаванд. Яъне ки патент аз 15 март то 15 июн манъ карда шуд. Насупоред дӯстони азиз, беташвиш бошед ва регистратсияро ҳам ҳар рӯз давида ба МВД ё кунҷоҳо наравед бефоида, чунки ҳамин рӯзҳо аз байн қайчӣ карда мешаванд ва шумо бе регистратсия будед, бо регистратсия будед, бе патент будед, бо патент будед, супоридед, насупоридед, ягон дахл надорад, ягон ҷо ҳисоб ҳам карда намешавад, чунки онро аз байн 90 рӯзро бурида мегиранд ва имрӯз 15 март, пагоҳ гӯё ки 16 июн. Ҳамин рӯзҳоро ҳам машро аз байн бурида мегиранд. Ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи Голос Мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. Дӯстони азиз, имрӯз як хабари хуш, як хабари беҳтарин ки қариб ба ҳама муҳоҷирон дахл дорад ва оро дер интизор буданд, ҳамин хабарро мерасонам. Агар шумо дида бошед навори пештараи моро ки ба Владимир Путин муроҷиат карда будем барои манъ кардани пули патент, ин видеоро на танҳо мо, балки бисёр ҳуқуқшиносҳо, бисёри намояндаҳое ки ба муҳоҷирон сару кор доранд, ҳамагӣ қариб видеообрашение карда буданд ба Владимир Путин ва ба Мишустин. Ва хушбахтона аз ҳамин рӯз 18 апрел мувофиқи қарори нави Путин патент атминид шуд аз 15 март то 15 июн. Ҳамин муддати 90 рӯз ҳар касе ки патенти худро насупоридааст, масалан то 25 март касе супорид ва пас аз 25 март ҳамин карантинҳо сар шуду, проблемаҳо, мушкилиҳо болои мардум омад ва баъзеҳо пули патенти худро насупориданд, баъзеҳо регистратсияи худро дароз карда натавонистанд молаташро. ба шумо гуфтани ҳастам ки бепарво бошед ва ҳамчунин моҳи майро ҳам насупоред ва ҳамчунин моҳи июнро ҳам то 15 июн. Аз 15 март то 15 июн давоми ҳамин 90 рӯз кулли ҳуҷҷатҳое ки бояд продлит карда мешуданд, бояд саи вақт рафта муроҷиат карда онро ягон ҷошо вай карда мешуд. Хулоса бинобар сабаби нарафтани шумо агар фикр кардед ки нарушение мешавад, масалан барои РВП-атон, барои вид на жительствоатон, барои ҳамин патенту регистратсия ин чизҳо, беташвиш бошед, ҳамаашро приостановид кардан. Чӣ гӯям, ҳамин рӯз рафта истодааст, масалан имрӯз 15 март аст, аз ҳамин рӯз қайчӣ карда мешавад то 15 июн ва гирифта монда мешавад. Гӯё ки ин рӯз 15 март, пага 16 июн, ман ҳамин 90 рӯз аз байн ҳопа бардошта мешавад. Ягон кас ягон хел нарушение накард, ягон касро, ягон ҳуҷҷаташро атминид намекунанд. аз ҳамин хотир беташвиш бошед дӯстони азиз. ва баъдан хостам ба шумо бигӯям ки нафароне ки дар Тоҷикистон ҳастанд, дар вид на жительство ки РВП доштанд, мувофиқи қонунҳои Русия нафароне ки РВП ё ки вид на жительство доранд, аз вақте ки аз Русия мебароянд, дар давоми 180 рӯз бояд зуд барбигарданд, яъне ки 3 моҳ зиёд мумкин нест. ва онҳое ки дар он ҷо мондагӣ ҳастанд, шумо ҳам бепарво бошед. чӣ хеле гуфтам, аз байн ҳамин 90 рӯзро қайчӣ мекунанд, дар берун будани шумо ҳисоб намешавад. аз ҳамин хотир беташвиш бошед, метавонед ки оромона дар ватан зиндагӣ карда гаштан гиред. бисёри нафарҳое ки видеои пештараи моро тамошо кардагӣ буданд гуфтанд ки ин видеообрашение шумо як сафсата аст, инро ҳеҷ кас қабул намекунад. Вале хушбахтона чӣ хеле ки мебинед, вақте ки чанд каса аз чанд тараф муроҷиатҳо шуд ва билохира ман ҳамин қарорро қабул кардам ки беҳтарин шуд. бисёри онҳое буданд ки ба ман занг задагӣ буданд ки мо пули патент надорем, чӣ кор кунем. ба онҳо мегуфтам ки агар хоҳӣ супор, нахоҳӣ насупор, роҳаш нест. хоҳанд нахоҳанд, ягон қарор бояд қабул кунанд ва ҳамин гуна ҳам шуд. чӣ хеле ки мебинед, ман аз 15 март то 15 июн ягон хел регистратсия продлит накунед, накарда бошед ҳам парво накунед. онҳое ки пеш аз 15 март нарушение доштанд, онҳо ҳамчун нарушител ҳисоб мешаванд пеш аз 15 март.
مثلا 10 март 12 март شما بهوجت بودید یا که وایران کردگی بودید قانونها رو شما همچنین میمونید. برای چی این بار گفته استادم که در کامنتار سوال ها بسیار میشد از حالا بار دیگر فراتر میفهمم. نفران که تا 15 март پورا قانونی بودن و از پس از 15 март یگان ناروشین دور کردن در حجت هایشان. شما به تشویش باشید با شما یگان خیلی شتراف یگان چیز نوشته نمیشود. و یک چیز دیگر رو با شما خواستم برسونم که بسیاری نفرهایی که با من مراجعت میکنن مثلا 5 تا جای کار دارن مرمت و گپ زنید بچه‌ها بیاین من در ثواب رستوران پرتویم خیر بچه‌ها رفته کار میوان. ولی سامانه‌ای هست که در همین شب و روزهای برای مهاجران بهترین سامانه است که شما از آنجا میتوانید کار بیابید. چون که من به نزدیکی باید باز قرار نو برآید و ژکخ و ساختمان‌ها رو باید اجازت دهند برای کار کردن. شما میتوانید که در اون سامانه‌ای که مسافران نقطه رو نام دارد در اونجا جای کار یا بسیاری با من زنگ میزنن که اکا به کوارتیر موندگی هستم اکا کوارتیر داریم 3 جای خالی هست. من همه اونها رو در یوتیوب مونده نمیتونم. از همین خاطر در سامانه مسافران نمی حالا در اپیسن ویدیو سلکش رو موندگی هستم در اونجا مسافران نقطه رو در اونجا هر چیزی که خواهید اونجا میابید. جای کار یافتن کار گفتن کاری خود را پیشنهاد کردن کوارتیر گفتن کوارتیر خود را پیشنهاد کردن استوماتولوگ خدمت رسانی های دیگر همه چیز قریبی در آنجا هست. یک بار در آمده ببینید و حتما با شما معقول می شود. من بعد میتونید که این سامانه را استفاده ببرید. سامانه را تیار کردگی هستن بچه های تاجیکی خودمون. همین بود معلوماتی که میخواستم با شما برسونم و شکر خدا که اثر وقت همین روز که با امضا گذاشتم قرار رو و من هم با شما رسوندمش. یعنی که پاتنت از 15 مارت تا 15 ایون منع کرده شد. نسپارید دوستان عزیز به تشویش باشید و رجیستراسیون رو هم هر روز دویده با MVD و کنگوجاها نروید بیفایده چون که همین روزها از بین قیچی کرده میشوند و شما به رجیستراسیون بودید با رجیستراسیون بودید به پاتنت بودید با پاتنت بودید سپوریدید نسپوریدید یگون دخل ندارد یگون جو حساب هم کرده نمیشه چون که اون روز از بین 90 روز رو بریده میگیرن و امروز 15 مارت پگاه گویا که 16 ایون همین روزها رو هم مشروع از بین بریده میگیرن. از این خاطر بی‌پروا باشید. یک چیزی ضروری دیگر رو بگم. حتی نفرهایی که از تاجیکستان اومدگی هستن در رجیستراسیون خود در میگراسیون карта цел визшона работа хат кашидагӣ нестану частни гости учоба чизи хат кашидагӣ бошанд онҳо метавонанд ки рафта кор кунанд ва корфармоён аз онҳо ягон ҳуҷҷат талаб ҳам намекунанд. шумо метавонед ки бе патент бе ҳеҷ чӣ рафта кор кунед. иҷозат аст мувофиқи қарори ҳамин рӯзае ки Путин ба имзо гузошт. ва онҳое ки патенти Москва, Московский област, патенти Сочи, патенти Питер доред фарқ надорад. дар дилхоҳ шаҳр то 15 июн рафта кор карда метавонед. аз шумо ҳеҷ кас ҳуҷҷат намепурсад ва аз корфармо ҳам ҳеҷ кас ҳуҷҷат намепурсад. корфармо фақат бояд як кор кунад ки қоидаҳои бехатарию санитариро бояд дар он ҷо риоя кунад ки бачаҳо касал нашаванд. аз корфармо ҳамагӣ ҳамин чиз талаб карда мешавад халос. ва литсензия барои корфармондан ҳақ доштанд. хайрро корфармо худашон медонанд. ба ҳамин наворо ба охир мерасонем. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. дар шабакаи мо обуна шудагӣ набошед ҳатман обуна шавед ва мо наворҳои зарурӣ хабарҳои саривақтиро ба шумо зуд пешниҳод кардан мегирем. хайр дӯстони азиз. ба вазъияти имрӯза нигоҳ накарда ширкати роҳнамо имконоти хеле калонеро фароҳам овард. акнун мо дар дохили москва ва гирду атрофи он телефонҳоро то хонатон доставка яъне дастрас мекунем. доставкаи мо дар дохили мкад бепул аст. дӯстон ба дигар шаҳрҳо ва посёлкаи федератсияи россия низ то хона доставка карда метавонем. акнун дар куҷое ки набошед аз хона набаромада метавонед телефонҳоро дастрас кунед. касоне ки телефон хариданӣ ҳастанд марҳамат ба ин рақамҳо занг занед.